Конституция шаҳодати камолоти давлати озоду мустақил аст. Он дорои қувваи олии ҳуқуқӣ мебошад ва нисбат ба ҳар як санади дигари ҳуқуқӣ волоият дорад. Конституцияро ҳуҷҷати ҳуқуқии муттаҳидсозии ҷомеа ва ваҳдати миллат меноманд. Бахшида ба 26-мин солгарди рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кохи лоиқ ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. дар ин чорабинӣ муовини якуми раиси вилояти Суғд муҳтарам Хол Ҳайдар ва раиси шаҳри Панҷакен Шафиён Ислом Зиёзода иштирок доштанд. ҷамъомади тантанавиро раиси шаҳри Панҷакен Шафиён Ислом Зиёзода ифтитоҳ намуд. ҷамъомати имрӯзаи мо намояндаи мақомоти иҷроии ҳокими давлати вилояти Суғд муовини якуми раиси вилоят муҳтарам Хол Ҳайдар иштирок доранд. ҳоло сухан ба муовини якуми раиси вилоят муҳтарам Хол Ҳайдар дода мешавад. Марамнон. Ташаккури зиёд. ҳозирини гиромӣ, ҳоло бо камоли эҳтиром паём табрикии раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзодаро бахшида ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо мерасонам. ҳозирини гиромӣ, солгарди муҳимтарин санади таъсисоти миллат рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро ки аз саҳифаҳои дурахшони таърихи давлатдории миллии мо мебошад ба кулли сокинони сарбаланди вилоят аз ҷумла шаҳри Панҷакен табрику муборакбод гуфта, оромиву осоиш, сулҳу ваҳдат, хонаи обод ва барори комёбиҳои нав ба навро ба шумо таманно менамоям. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади муҳими тақдирсози миллат 6 ноябри соли 1994 дар даврони танашаннуҷи авзои сиёсии кишвари соҳибистиқлоли мо аз ҷониби мардуми шарафманди ватани маҳбубамон бо дарки масъулияти бузург тавассути райпурсии умуми халқӣ қабул гардида дар устувор гардидани рукнҳои давлатдорӣ ва такмилу таҳкими низоми қонунгузорӣ заминаи боэътимод гузошт. боиси ифтихор аст ки ин санади сарнавиштсоз аз ҷониби созмонҳои бонуфуз ва коршиносони ҷаҳон дар қатори беҳтарин конститутсияҳо эътироф шуда таҷассумгари манфиатҳои миллӣ, рушди бонизоми давлат ва ҳаёти осудаи ҷомеа гардид. дар мавриди арзиш ва аҳамияти қабули конститутсия ва нақши он дар фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқии эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии тоҷикон, асосиёни сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин таъкид намуданд. қабули конститутсия имконият дод ки дар мамлакат сулҳу субот барқарор шуда ҳаёти ҷомеа ба маҷрои осоишта равона карда шавад, қонунияту тартибот барқарор ҳукмрон гардад ва дар ин замина барои рушди соҳаҳои иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва фарҳангу маънавиёт шароити мусоид ба вуҷуд оварда шавад.
дар ҳақиқат қабули Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун муҳимтарин рӯйдоди таърихии навин халқи тоҷик ва дастоварди бузурги мардуми кишвар барои ҳифзи истиқлол аз оташи ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ берун овардани ҷомеа, барқарор намудани фаъолияти сохторҳои давлатӣ, таъмин намудани амнияти миллӣ, тартиботи ҷамъиятӣ, мустаҳкам кардани заминаҳои сиёсиву ҳуқуқӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ ва фарҳангии давлат шароити мусоиди ҳуқуқиро фароҳам овард. Мардуми шарафманди вилоят аз он ифтихор мекунанд, ки дастоварду муваффақиятҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол, ки таҳти сиёсати хирадмандона ва дурандешонаи пешвои муаззами миллат ба даст омадааст. бо қабули Конститутсия вобастагӣ қавӣ шуда моро водор месозад то дар фазои сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ тамоми кӯшиши худро барои ба таври шоиста пешвоз гирифтани ҷашни ҳумоюни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба кишвари пешрафтану ба даст сохтани ватани маҳбубамон равона намоем. чунон ки пешвои муаззами миллат пайваста таъкид мекунанд, мо бояд аз он ифтихор кунем, ки соҳиби ватан ва давлати соҳибихтиёр ҳастем. Конститутсия ҷавобгӯӣ ба орзуҳои мардумӣ дорем ва дар фазои сулҳу суботи комил ва ваҳдати миллӣ зиндагӣ мекунем. бо чунин таманниёт бори дигар мардуми шарифи вилоятро ба ифтихори рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик гуфта, барояшон сиҳату саломатӣ, ваҳдату ягонагӣ, хотири ҷамъ, осудагии рӯзгор ва дар ватани азизамон сулҳу суботи пойдор орзу менамоям. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода. ҳамдиёрони азиз муҳтарам аҳли толор, ҳамасола санаи 6 ноябрро ҳамчун рӯзи таърихиву фаромӯшнашаванда рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн мегирем. ин рӯз дар таърихи кишвари соҳибистиқлолмон саҳифаи тозеро боз намуд. қабули Конститутсия омили бунёди давлати тоҷикон, асоси ҳуқуқи он, кафолатдиҳандаи ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд мебошад. имрӯз бо ифтихор иброз медорем, ки бузургтарин дастоварди ҷумҳуриямон ин қабули Конститутсия аст. он ба таври райпурсии умуми халқи санаи 6 ноябри соли 1994 қабул гардида роҳи минбаъдии рушди ҷомеаи навини Тоҷикистонро муайян намуд. ман аз номи мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Панҷакенти Шимо, ҳозирини муҳтарам ва ҳамдиёрони азизро ба ин рӯзи фарахбахш, рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод намуда, ба шумо тансиҳату хонаободӣ ва рӯзгори пурсаодатро таманно менамоям. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомони Раҳмон таъкид намуданд, ки Конститутсия ҳамчун дастоварди бузурги мардуми Тоҷикистон, заминаҳои ҳуқуқи эъмории давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии тоҷиконро фароҳам оварда шакли олии ифодаи ҳуқуқи давлатдории миллӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва ҳифзи ҳуқуқи ҳар як шаҳрванди мамлакат мебошад. қабули Конститутсия имконат дод, ки дар мамлакат сулҳу субот барқарор шуда, ҳаёти ҷомеа ба маҷрои осоишта равона карда шавад, қонунияту тартиботу барқарору ҳукмрон гардад ва дар ин замина барои рушди соҳаи иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва фарҳангу маънавиёт шароити мусоид ба вуҷуд оварда шавад. нақши таърихи Конститутсия пеш аз ҳама дар он аст, ки он баробар ҳуқуқи тамоми миллату халқиятҳои Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳонӣ эълон дошт. давлати Тоҷикистонро давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона муқаррар намуд. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз конститутсияи беҳтарин эътироф карда, дар он ҳамаи дастовардҳои Тоҷикистон чун давлати соҳибистиқлол дар таҳкими низоми давлатдорӣ, дар сиёсати дохилии хориҷӣ, ҳимояи ҳуқуқу озодии шаҳрвандон, рушди соҳаи гуногуни иқтисод инъикос шуданд. Конститутсия баёнгари сиёсати инсонпарваронаи давлати мо ва эҳтиром ба ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд мебошад. дар ин давра Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи ҳифзи манфиатҳои миллӣ, истиқлолияти кишвар, таҳкими қонуниту тартиботу ҳуқуқӣ, ҳимояи ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд, ки шарти муҳими пешрафти давлат мебошад, мақоми бузург бозид. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ифода кунанда ва равшангари роҳ ба сӯи ояндаи неку пурсаодати мо буда, минбаъд низ бо риояи арзишҳои волии демократӣ ва ҳуқуқӣ барои ҳар як шаҳрванд шароити мусоиди шоистаи зиндагӣ ва фаъолиятро муҳайё месозад. имрӯз дар мамлакат сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ пойдор буда, халқи Тоҷикистон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ободиву созандагии сарзамини соҳибистиқлоли худ машғул аст, ки ин волотарин арзиши Конститутсия мебошад. халқи муаззами тоҷик бо заҳмати созанда ва бо шарофати фароҳам овардани муҳити файзбахши сулҳу субот дар байни ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷой ва мақоми шоиста пайдо намуд. мардуми шарифи Панҷакенти Бостонӣ, ҷомеаи меҳнатии корхонаи муассисаҳо дастури супоришҳои пешвои муаззами миллатро дар амал татбиқ намуда, минбаъд низ бо
اعتقاد قوی کارهای بزرگ سازندگی آبادانی را با جا می‌آورند. با همین نیت‌های نیک همین شما همدیاران عزیز را با روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان صمیمانه مبارکباد می‌نمایم و با اطمینان کامل اظهار می‌دارم که مردم دیار دستور سپورتچوی سروری معظم ملت را صادقانه اجرا نموده جشن فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با کارهای آبادانی سازندگی و دستاوردهای نظررس در تمام ساحه‌ها استقبال می‌نمایند و دقتتان تشکر. سلامت و سربلند باشید. پس ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг бо пешкаш намудани консерти ҷолиби дона таби иштирокчиёни ҷамъомади тантанавиро болида гардониданд. ту яктои мани эй тоҷикистон, таманнои мани эй тоҷикистон, биболам бо ҳама буду набудат, маро ту меҳани эй тоҷикистон. дуруд ба иштирокчиёни тантанаҳои рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳузури хуҷастаи шуморо дар ин боргоҳи ҳунар самимона хайрамақдам мегӯем. тӯли 26 сол аст ки мо рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар фазои сулҳу суботи кишвари биҳиштосоямон Тоҷикистони азиз бо тантана таҷлил менамоем. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санаи боломақоми миллат ва пояи устувори сулҳу ваҳдат ва раҳнамои ҳамешагии мо хоҳад буд. Конститутсия санади воқеан муқаддас ва тақдирсози миллат аст. рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муборак, ҳамдиёрони азиз. дари дилро ба рӯят во намудам, туро дар дидаву дил ҷо намудам, ба ҷисму ҷони ту маъво намудам, ба васфат шеъри нав иншо намудам. ҳозирини азиз, дар ин лаҳзаҳои таърихӣ барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷакентро манзури шумо мегардонем. خدا دلم خون شد که خون ریزی نباشد میانی همگینان نباشد. دلم خواهد که جز تقدیر ملت کسی اندر غمی چیزی نباشد. عیدت مبارک ای ملتی من، عیدت مبارک ای کشوری من، ای دولتی من، ای کشوری من، ای دولتی من.
استقلالش استقبال دارد همایون بادی استقلال تاجی گر استقلالش استقبال دارد همایون بادی استقلال تاجی ایداد مبارک ای ملتی من ایداد مبارک ای کشوری من ای دولتی من ای کشوری من ای دولتی این مجلس اوست نوایی دفتر است
هر صبح و شام سوی وطن سجده میکنم، در دل هزار زخمی کهن سجده میکنم. هر صبح و شام سوی وطن سجده میکنم، در دل هزار زخمی کهن سجده میکنم. جان بر لبو سر با تنم سجده میکنم، سجده میکنم. سوی وطن با جان و تن سجده میکنم، سجده میکنم. نه سر گفتم نه پا گفتم، نه جان گفتم نه تن گفتم. نه سر گفتم نه پا گفتم، نه جان گفتم وطن گفتم. وطن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم. نه جان گفتم نه تن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم. جهان زیدی من شری، اگر یک بار من گفتم. جهان زیدی من شری، اگر یک بار من گفتم. وطن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم. نه جان گفتم نه تن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم، وطن گفتم. پای شکر بار بدو چشمانی خمار، بن عزیزه با رفتار عزیزم من به تو یار. بله پای شکر بار بدو چشمانی خمار، بن عزیزه با رفتار عزیزم من به تو یار.
قدی دل جوید بسوپی تازه روید برای قدی دل جوید برنگ خوبی ابروید عزیزم من به تو یار برنگ خوبی ابروید عزیزم من به تو یار بلب‌های شکر بار به دو چشمانی خمار بنازی زیبا رفتار عزیزم من به تو یار بلب‌های شکر بار به دو چشمانی خمار بنازی زیبا رفتار عزیزم من به تو یار گفتاری رسایی تو به حرف دل کشایی تو به گفتاری رسایی تو به حرف دل کشایی تو به حسن پربهای تو عزیزم من به تو یار به حسن پربهای تو عزیزم من به تو یار بلب‌های شکر بار به دو چشمانی خمار بنازی زیبا رفتار عزیزم من به تو یار بلب‌های شکر بار به دو چشمانی خمار بنازی زیبا رفتار عزیزم من به تو یار
سرم را گر بری با خنجری هست ای یار گلی من بخون جولان زنم گردی تو گردم و خدا یار گلی من عجایب کوه و صحرا حال دارد ای یار گلی من عجایب همت من نور دارد و خدا یار گلی من عزیزم پهلوییم ای یار گلی من ستم با ما مکن کی رفتنیم و خدا یار گلی من ای یار گلی من و خدا یار گلی من ای یار گلی من و خدا یار گلی من ای یار گلی من و خدا یار گلی من ای یار گلی من و خدا یار گلی من سر از نی سرزمینی باستان ای گذرگاهی نسیم آستان ای نکو مرزینی و گانی بزرگ ای تمنای زمین و آسمان ای نکو مرزینی و گانی بزرگ ای تمنای زمین و آسمان آمدم بر خاک تو بهری سجود از دوشنبه پای تختی تاجیکان بر سری تختی نیاگانم درود از دوشنبه پای تختی تاجیکان بر سری تختی نیاگانم درود ای سر از ای سرزمینی باستان داستانی علم و دانش را سری از میما را وصل ببخشی به ما ای حقیقت را نشانی سروری ای حقیقت را نشانی سروری ابتدایی چرخ گردانی زمان این بساطی پهلوی گورا اما ای نگینی تاجدارانی بزرگ از مقامی تو همه جویم نشان ای نگینی تاجدارانی بزرگ از مقامی تو همه جویم نشان ای سر از ای سرزمینی باستان ای گذرگاهی نسیم آستان ای نکو مرزی نیاگانی بزرگ ای تمنای زمین و آسمان ای نکو مرزی نیاگانی بزرگ ای تمنای زمین و آسمان ای تمنای زمین و آسمان ای تمنای زمین و آسمان منبری جهانی با شفقتی کیانی با لحن آریانی آید صدای تاجی از منبری جهانی با شفقتی کیانی با لحن آریانی آید صدای تاجی آبی حیاتی عالم سمت نشاطی عالم راه نجاتی عالم زیر لوای تاجی
جهانی فقر و نصرت مهر و وفای تاجی نور و ضیا می‌ریزد فیضی نوا می‌ریزد خیر و صفا می‌ریزد در پیش پای تاجی نور و ضیا می‌ریزد فیضی نوا می‌ریزد خیر و صفا می‌ریزد در پیش پای تاجی هر رگوشای ملت هر دو نوای ملت زیب و صفای ملت از پیشوای ملت هر رگوشای ملت هر دو نوای ملت زیب و صفای ملت از پیشوای ملت از پیشوای ملت از پیشوای ملت من به هر یک پاره نانت قناعت میکنم روی خارای علمهایت امارت میکنم ای وطن ای هدیه بی‌منت یزدان پاک من به دامان نمازیت عبادت میکنم بار دیگر 26مین سالگرد روزی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان مبارک هموطنان عزیز. برای اشتراکتان تشکر سلامت و سربلند باشید дар ҳақиқат конститутсия арзишҳоеро муқаррар намуд ки онҳо чӣ гунагии ҷумҳурии тоҷикистон кадом роҳи тараққиётро пеш гирифтани онро муайян сохтанд. мо аҳли эҷоди телевизиони Simo кулли ҳамдиёрони азизро бо фарорасии рӯзи қабули ҳуҷҷати сарнавиштсоз конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон табрику таҳният гуфта таманно дорем ки зери осмони софу амнияти кишвар тинҷу осуда тансиҳату саодатманд бошанд. гузоришро аз ҷомати тантанавӣ бароятон фирӯза абдулизода исмоилҷон холов омода ва пахш намуданд.